салом азизон, имрӯз 13 март аст ва ман Шалогу Хоҷа бори дигар шуморо ба тамошои барномаи хабарии телевизиони Озодӣ даъват мекунам ки баъд аз камтар аз 3 соати дигар шурӯъ мешавад ва мо дар ин барнома хабаргузоришҳои хеле зиёд дорем. Аз ҷумла имрӯз дар остонаи рӯзи прокуратура Эмомалии Раҳмон ба ин ниҳод рафт ва бо кормандони он мулоқот кард ва Эмомалии Раҳмон ба прокурорҳои тоҷик чӣ гуфт ва аз онҳо чӣ талаб кард, шумо дар барномаи имрӯз хоҳед фаҳмид. Ва вазорати корҳои хориҷии Узбекистон шарту шароити сафари тоҷикҳо ба Узбекистон ва Узбекистон ба Тоҷикистонро тавзеҳ дод. Яъне агар соддатар бигӯем, чӣ гуна сокинони ду кишвар метавонанд ба кишварҳои ҳамдигар сафар кунанд. шумо дар барнома хоҳед фаҳмид баъд аз камтар аз 3 соати дигар. Бритониё ҳукумати Русияро дар заҳролуд кардани Скрипал ҷосуси рус муттаҳам мекунад. Ин иттиҳомот барои Русия чӣ паёмад хоҳад дошт, шумо дар барнома хоҳед фаҳмид. ва чун аз Русия гуфтем, дар пешорӯи интихоботи Русия чеҳраҳои шинохтаи ин кишвар назарҳояшонро дар бораи интихоботи қарибулвуқӯъ ва ҳам дар робита ба Путин иброз доштанд ки мо дар барнома бароятон хоҳем гуфт. Албатта як хабари нохушояндам дорем дар робита ба он ки ширкатҳои мобилии Тоҷикистон нархи гуфтугӯро боло мебаранд, ки ин пеш аз ҳама бозам зарба мезанад ба ҷайби муштариёни оддӣ. ва як ҷавондухтари тоҷике ки мехост лоғар шавад ва ба толори варзишӣ рафт, вале ҳоло дар майдонҳои муҳорибаи ММА ва ён ки ҷанги бидуни қоида қуллаҳоро фатҳ мекунад. Хуб, ҳис мекунам ки пеш аз гуфтугӯ бо ин духтар ки Рухшона ном дорад, ҳар яке мо бояд хеле хуб фикр кунем то мушт нахӯрем. Хулоса ин хабаргузоришҳоро мо баъд аз камтар аз 3 соати дигар барои шумо пешниҳод мекунем. ҳамаи шуморо мо интизор ҳастем. Озодӣ видео YouTube, канали махсуси мо дар YouTube.